ҳамон бародароне ки мошин доранд ва ҳамон шахсоне ки ронанда ҳастанд ва дар мошинҳои худ чунин номҳоро менависонанд, яъне ки мошоаллоҳ, субҳоналлоҳ, алҳамдулиллоҳ, аллоҳ, аллоҳу акбар ва ғайраҳоро мегузоранд. аз онҳо хоҳиш мекунам ҳамин сабтро то охир гӯш кунанду ва баъдан хулосаи хешро бароранд. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи корвони умр. аз шумо хоҳиш мекунам ҳамин сабти моро то охир гӯш кунед ва ҳатман ба дигарон ҳам бирасонед, то ин ки аз ин ҳолат бохабар шаванд. ва агар малол нашавад, дар зери видео лайк гузоред, то ба дигарон паҳн шаваду онҳо низ аз ин ҳолат бохабар шаванд, зеро савобаш шояд бар шумо бар мо бирасад. ва ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависен, зеро ки хеле муҳим аст. акнун баъзе аз мардону ҷавононро мебинем, ки дар мошинҳояшон менависанд. вақте ба баъзе мошинҳо бингарем, дар пушти мошинҳояшон чунин навистаҷотҳо доранд: бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ла илаҳа илlalloh, муҳаммад расулуллоҳ, мошоаллоҳ, сабр ва дигар навистаҷотҳоро мегузоранд. дар ин бора чӣ мегӯед? гуфта аз олӣ мепурсанд, ӯ мошин ҳаст ва дар ин бора ду фикр ҳаст гуфт. уламоҳои ҷумҳур мегӯянд, ки ба мошинҳо нависан иҷозат ҳаст, мегӯянд. аммо ҳайати уламоҳои кибори арабистони саудӣ чунин ҷавоб гуфтанд, ки инро ҳам дар мошин навистан мумкин нест, зеро ин бидъат аст, мегӯянд. аз ин бар меояд дар мошин бошад мумкин аст, зеро бо мошин ба ҳоҷатхона намедароем. аммо эҳтиёт бошед, ки ҳамон мошинро бо чӣ мешӯед ва навистаҳои мошоаллоҳу дигарро бо чӣ шуста истодаед. тасаввур кунед, ки вақте дар либоси шумо аллоҳ нависта шуда бошад, оё бо либоси кӯдакон, ки ғализ аст, якҷо мешӯед? дар ҳамин ҳолат бисёр боэҳтиёт бошед, зеро ин хатоҳо дар мо содир нашавад, мегӯянд. бояд тафаккур карда бинем, азизон, чунин ҳолатҳоро ҷамъ кунем, зеро мусалмонҳо бояд аз манманиҳо ва моддаҳое, ки аз ҳар гуна матоъҳо, аз ҳар гуна чизҳоро нисбати мо мебароранд, ба ҳамаш даст назанем, балки худро ҷамъ карда баъдан аз пайи ҳолатҳои хубу аз пайи ҳолатҳои мусалмонии хеш шавем. вақте мо дар мошин субҳоналлоҳ, мошоаллоҳ, алҳамдулиллоҳ, аллоҳу акбар, бисмиллоҳи раҳмони раҳим ва дигар навистаҷотҳоро мегузорем, ин нишонаи мусалмониимонро нишон намедиҳад, балки баъзе аз ҷавонҳо фикр мекунанд, ки ман инҳоро нависам, шояд бисёреҳо фикр кунанд, ки хеле батақво ҳаст. аммо тақво дар қалби мо бояд бошад, на ин ки бо навистаҷотҳо ва рекламаҳое ки худамон мекунем. барои ҳамин дӯстони азиз, бародарону меҳрабон, агар имконаш бошад, ҳамин чизҳо шарт нест ва дар вақти шустани ҳамон навистаҷотҳо эҳтиёт бошед, ки шумо бо чӣ гуна латта мешӯед. чӣ хеле ки такрор кардем, яъне ки ҳамин либосе ки дар он ҷо аллоҳ нависта бошад, ҳеҷ гоҳ ӯро бояд бо дигар либосҳо нашӯем, зеро бенамоз ҳастанд, либосҳое ҳаст, ки бенамоз аст. барои ҳамин чӣ қадаре бошад эҳтиёт кунем, зеро ба фоидаи мо бо шумо ҳаст. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.